маҷлиси намояндагон ба қонун дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ як чанд вақт муддат дар кораи барои аз нав вориди Россия шидан. Дар бораи призов видео кунен якта. Худо розӣ бошад, барномаи ояндара дар ҳамин мавзӯъ мекунем. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Ахбороти нав пешкаши шумо мегардонем. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. нафарҳое ки мехоҳед границаи Қазоқистон пересекат кунед, барои аз нав тайёр кардани документотон, номерое ки меброяд занг бизанед, хичон меоянд айдари хонатон мегиранд, границара хичон ба даста мегзаронанд. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон омӯзгорон аз хизмати ҳарбӣ озод мешаванд. маҷлиси намояндагон ба қонун дар бораи уҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ тағйирот ворид кард, ки мувофиқи он минбаъд ҳамаи омӯзгорон новобаста аз ҷойи корашон дар давраи фаъолият аз хизмати ҳатмии ҳарбӣ пурра озод мешаванд. пештар ин имтиёз танҳо ба омӯзгорони деҳот дахл дошт, яъне ки пештар омӯзгороне аз хизмати ҳарбӣ озод буданд, ки вобаста аз собиқаи коришон ба назар мегирифтанд ва аз даъваткунӣ ба хизмат озодшон мекарданд. вале айни ҳол тағйирот ба қонун шуда мехеле, ки мақсади гап тамоми омӯзгорон аз иҷа пас аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. гуфта мешавад, ин лоиҳаи қонун бо ҳадафи баланд бардоштани мақоми омӯзгор ва бартараф кардани норасоии кадрҳо дар муассисаҳои таълимӣ пешниҳод шудааст. ба иттилоъоти Вазорати Маориф ва илм, дар оғози соли таҳсили 2025 дар мактабҳои кишвар беш аз 3600 омӯзгор намерасид, гарчанде имсол зиёда аз 13000 донишҷӯ риштаи омӯзгориро хатм карданд. яъне ки аз сабаби норасоии кадр, аз сабаби норасоии омӯзгор дар мактабҳо инчунин тасмима пеша карданд, ки дигар тамоми омӯзгорон аз даъват ба хизмати ҳарбӣ озод карда шаванд. ин тағйирот бояд аз ҷониби Маҷлиси Миллӣ ва Президент тасдиқ ва дар матбуот нашр гардад, то баъдан қувваи қонунии худро пайдо кунад. дар ин масъала боз информатсияи нав ки шид худо хоҳад, ҳатман пешкаши шумо мегардонем. ҳамарӯза видеоҳои моро пайгирӣ кунед, то аз хабарҳои нав якмин шида огоҳ бошед. бародари азиз, каседе ки доруҳои гиёҳӣ дар кораи видеоро тамошо кунед, заказ кунед. инчунин доруҳои гиёҳӣ барои простатит, доруҳо барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан боварӣ надоред. худи ҳозир дар рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. шифофармо дар хизмати шумо. Рома нависонда. Салому алейкум ака. Ман мехоҳам бо фарзандам Тоҷикистон равам. Меган аюсон омада намешавад бо кӯдак. Илтимос ҷавоб дед ба ман. яъне дар назар дошта бошем, ки ҳозир ман кардагиам фарзанди занои муҳоҷироро ба Русия рафтан, ҳозираш ҳеҷ чиз 100% таздиқ шидагӣ нест. яъне пешниҳод шидагие, ки оилаҳои муҳоҷирон дигар ба Федератсияи Русия роҳ дода намешаванд ва ҳеҷ чиз бояд, ки қувваи қонунӣ хича пайдо кунад ва таҳти амал қарор бигирад. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорубон. ман патента споридам. баъди спориданаш дар реестр ғалт дидам. ман метавонам патентма бигирам? пешакӣ раҳмат ака. ҳозир вақте ки шумо дар реестр ғалт дида бошен, метавонед ки рафта ба ҳамун ФМС вақте ки патент мегирен, яку якбора нарушениҳоятона бифаҳмед ва нарушениҳоятона ҳал бикунед. яъне шумо пешакӣ аллакай патент споридагиен, ин чиз метавонад ки барои шумо плюс шавад. Олимов нависонда: ассалому алейкум ака. оилам пропискаш тамом шуда. Тоҷикистон раван омада метавонам? бо гости омадагӣ бидам. вақте ки мигратсиони картаи гости қатъӣ аз Россия берун мебароен, шумо мисол новобаста аз ӯе ки касе бошад, дарҳол шумо наметавонед абрадан вориди Федератсияи Русия бишавед. як чанд вақт муддат дар корай барои аз нав вориди Россия шидан. Юсуфзод нависонда: ин рақами дурӯғтан намон. ман ватсап шуда навистам. мегам аз Сорубон нестам. дар ӯ видео ман нагуфтам, ки ӯ рақамода бинависед, қатъима гап занед. камтарак шу гӯш кунед, камтарак ақлтона кор фармоед, аввал баъди комментарияро бинависед. як нафари дигар нависондае, ки акаҷон ман штраф надорам, лекин бедида ғалтидагием. Тоҷикистон равам, метавонам бозгашта оям. ягон проблема вақте ки шумо надошта бошед, метавонед ки рафта муроҷиат бикунед, бо тариқи ошибкарам мешавад, ки ном дар чорни списка меғалта ва баъдан тафтиш мекунад, ки дар ҳақиқатан ягон проблема нест дар номи шумо, нома аз чорни списка снимат мекунад. Абумалик нависонда: заграни Россия дар даст набоша, 2500 ҷаримат мекунанд. аз Федератсияи Русия на ҷаримат мекунанд, на ягон чи биромадад намемонанд, ҷаримат ба кор намеояд. вақте ки
аз Тоҷикистон ба Русия рафтанӣ бошен, загран надошта бошен, дар ин ҳолат имконият ҳаст ки ҷарима бикунанд, вале мемонанд ки Россия бужоин. Димонов нависонда: ака дар се видео якум комент мекунам. Дар саволам ҷавоб надодем. Гости биёи пропискаи 3 моҳа кунӣ. Баъд аз 3 моҳ продлит кардан мешава ё не? Вақте ки шумо мигратсиони картаи гости мегирем, бародари азиз, 3 моҳ дигар продлени намешавад. Яъне ки шумо 3 моҳ ҳуқуқ доред дар Федератсияи Русия бесен тамом. Шоев нависонда: салом акаи Собуна. Дар бораи призов видео кунен якта. Худо розӣ бошад, барномаи ояндара дар ҳамин мавзӯъ мекунем. Чанд фоиз шидагӣ ва дар умум чӣ қадар шидагӣ, куҷоҳо нақшара пурра иҷро кардагиян, насиб боша ҳамаша мефаҳмонем. Видеоҳои моро тамошо кунен ҳаррӯзаша ва аз информатсияҳои нав огоҳ бошен. Зинда ва сарбаланд бошен. Барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.